Dushanbe Production. давраи мактаби зарчид ҳама бехабар будак, давраи ҷавонӣ будак, ҳаёт зеботар будак. маълима ҷамъон мекардак, тайёр намекардем дарса, да дилам киштум тарса, доим тайёр кардем дарса. давраи мактаби хуб байлек ба қадраш намерасем, маълимо ҷамъо мекард, қармо мекард, ҷанг мекардем. садки кини ёш будем, парво ҳеҷ чирам надоштем, дар ин давра ошиқ шидем, хулиганӣ карда гаштем. вақте мактаб буд шидак, зиндагӣ мушкил шидак, духтареро дӯст медоштум, ҳамсари дигар шидак. местиву ҳайрон мемонӣ ваъдаҳо ки ҷо шидак. мактаб ту будай ки ӯ ҳамроҳам якҷо мешиштак. ёд мекунӣ ӯ давраро, лек фоида надора. ҳамсифода занг мезанӣ, мега ки ӯ кор дора. ҳамсифи ҳамон вақт будай, дӯстӣ як муддат будай, шӯхӣ карда механдидем, ҳамаш ерунда будай. саломи мактаби афхандаи дурӯзамонро орзуҳои зиёд кардам, леки ҳамаше дастам рафту ҳазору ду будам. салом касе ки ҳамдард маъшуқии зиёд кардам.